Салом алейкум дӯстон. Ана ин бо мо ва расидотаини бо шумо. Имрӯз мотиватсия гирифта аз дави тими дафтиҷӣ ки 16 рӯзи челленҷ ба алайҳи хушунат ва давбара омадем то қалбҳо мулоим гарданд. Чӣ мегӯянд? марди набовад ифтодаро пой задан. дар дасти ифтодае бигирӣ марди ва чун имрӯз ҳаво андак сард аст ва варзиш омадем ё башкон машқи дорам. агар ҳавои хунук баромаде баъди 3-4 километр ҳаво кулиро гӯем ба харош медорад. ин аз сабаби яке аз сабабҳояш ҳаво хушк, сард ва хушк ва метавонед бо бафт рӯи молча ё маска даҳнро маҳкам доред. андак саломат ва муваффақ бошед.